навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер кардани Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов гуфт ки бо топови ҷангвари бебохти UFC Шавқат Раҳмонов реванш гузаронидан мехоҳад. ин муҳориба барои ман мавзӯи дардовар аст. ман дар хона истироҳат мекардам ва умуман тамрин намекардам ва ногаҳонӣ 10 рӯз пеш аз турнир ба ман муҳориба пешниҳод карданд. ҳамон вақт шояд ки рақиби ӯ осеб гирифта буд ва онҳо ба ман муроҷиат карданд. ҳамон вақт ман ба монанди ҳозира набудам ки муҳорибаҳои зиёд дошта бошам. ҳозир дар любой ҷо ҷангида метавонам, алҳамдулиллоҳ. он вақт боша муҳориба гузарондан осон набуд. ман ҷангидан мехостам ва пул кор кардан мехостам, чунки ман дар ягон ҷо кор намекардам. барои ҳамин ман розӣ шудам ва шумо ҳамон муҳорибаро дидем ки чӣ гуна гузашт. ман дастовардҳои ӯро пас заданӣ нестам ё ин ки оиди Шавқат ягон чизи нохуб гуфтанӣ нестам. ӯ айни замон хуб пешрафта истодааст. аммо агар ки шумо аз ман пурсем ки бо кӣ ҷангидан мехоҳам, пас ман мехостам ки қарзии ӯро баргардонам. шумо ҳамаи муҳорибаҳои ӯро тамошо кунед, бинед ки ӯ бо ҳамаи рақибони худ чӣ гуна ҷангидааст ва бинед ки муҳорибаи ӯ бо мани омода нашуда чӣ гуна гузашт. ман бо ӯ реванш гузаронидан мехоҳам. ҳозир ӯ дар вазни 77 килограмм аст, аммо бошем дар вазни 84 килограмм. аммо агар ки ин кор шава, пас мо метавонем ки вазни 77 килограмм кунем, чунки ман на он қадар вазни зиёд кам мекунам, гуфтааст Одилов. дӯстон, дар ҳақиқат аз ҳама муҳорибаи вазнин ва хатарнок барои Шавқат Раҳмонов Фаридун Одилов дода буд ва кӣ медона, шояд ки дар оянда мо реванши онҳоро бинем. ҳама кора шуданаш мумкин аст. аммо ҳозир Одиловро муҳориба зидди дӯсти Шавқат Даврен Ермеков интизор аст. худи Фаридун Одилов айни замон вазн кам карда истодааст ва бояд гуфт ки ин корро ӯ дар шароитҳои хеле нохуб карда истодааст. аниқтараш дар фурудгоҳ. барои чӣ ин гуна кор рух дод? ки дар ин кор гунahгор аст? умедворам ки ба наздикӣ ҳамаашро мефаҳмем. ҳозир боша Фаридунро дастгирӣ карда ба ӯ муваффақият орзумандем. имрӯз онҳо маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронанд. пагоҳ боша муҳорибаи онҳо баргузор мегардад. барои ҳамин дӯстон биёед дастгирии худро дар ин лаҳзаҳои вазнин барои Фаридун нишон медиҳем. имрӯз пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаҳои асосии турнири UFC 282 баргузор гардид. биёед тамошо мекунем. With that cat wig, lad! хотиррасон мекунем ки турнир шаби 10 ба 11 декабр баргузор мегардад. дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро бепул тамошо карда метавонед, мо навор карда ҳамаашро ба шумо мефаҳмонем. барои ҳамин худи ҳозир дар канали мо обуна шуда занголачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нав якум шуда бохабар бошед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.